ҷашни наврӯз барои бонувон дар тоҷикистон ҳамеша баҳонаи хубе барои пӯшидани куртаи нав будааст. Соли ҷорӣ ҳам мисли ҳамеша матоъҳои миллии атласу куртаҳои гулдузии чакан дар садри аввали ҳавасҳои наврӯзии бонувони тоҷик қарор гирифтанд, вале таҷриба нишон медиҳад, ки бароварда кардани ҳавасу хоҳишҳои наврӯзӣ қимати худро дорад. Дар мавсими имсола паплин матои пахтаасоси нарму сабук дар мавқеи хосе қарор дорад. арзиши он вобаста ба нақшу зебоӣ ва макони фурӯшаш барои ҳар куртаворӣ аз 60 то 80 сомонӣ шурӯъ мешавад. ин чизе камтар аз $10 аст. маторе ки дар худ гулдузиҳои дастӣ доранд аз гаронтаринҳо дар бозори корвон ба шумор мераванд. макони истеҳсоли ин матоъҳо мухталиф аст, аз моли адрасбофони ватанӣ сар карда то чину Туркия ва Имороти Муттаҳидаи Араб. аслан арзиши матоъҳо барои ҳар як метр дар бозор аз 10 сомонӣ сар карда то 700 сомонӣ яъне $90 ҳам мерасад. солҳои охир дар бозор расм шудааст, ки порчаҳои матоъ мувофиқ ба як саропо либос аз 3 то 8 метр андозагирӣ шаванд. пайдо кардани ҳаҷми аз ин камтари матоъ корест хеле душвор. дар ин сурат имкони онҳое ки мехоҳанд курта ё либоси ғайримиллӣ бидӯзанд маҳдуд мешавад. расаҳои атласу адрас ва бахмалу велюрфурӯширо ки мақбули арӯсон аст занҳо иҳота карданд. ин матоъҳо дар ҳар давру замон хушхариду хушлибос буданд ва ҳеҷ гоҳ аз муд намебароянд. баъзе навъҳои матоъҳо гулдузиҳои зарҳаливу сангчаҳои ороишӣ доранд ва сариҳои ҳиндиро ба ёд меоранд. нақши атласу адраси миллии тоҷикӣ ва узбекӣ, ки дар тоҷикистону узбекистон таҳия шуда дар бозорҳои минтақаи осиёи марказӣ ба фурӯш гузошта шудааст, дар ҷаҳон бо исми иккад маъруф аст. ин ду нави матоъ аз хушхаридҳои либосҳои наврӯзӣ ба шумор мераванд, ҳарчанд арзиши онҳо кам нест. нархи миёнаи 8 метр адрас дар бозори корвон 300 то 350 сомонӣ аст. дар мавсими имсола адрасу атласи сангчадор ҳам ба фурӯш пешниҳод шуда, арзиши ин матоъ як дараҷа баландтар рафтааст. як метри ин матоъ, ки барашина бештар аз 50 сантиметр аз 30 то 80 сомонӣ мебошад. баробар бо матоъ ё ба ислоҳ маҳсулоти хом дар баъзе растаҳо ҷомаву пиҷак, нимтанаву камзул ва куртаҳои тайёр ҳам пешниҳод мешаванд. буҷаи ороиши наврӯзии мо 400 то 450 сомонӣ бароварда шуд, ки тахминан $50 аст. ин маблағ нисфи маоши як корманди маъмулии сохтори буҷавӣ мебошад. дидани як бонуи зебо бо сару тани наврӯзӣ бешак зебову ҳаловатбахш аст, вале арзиши ин зебоӣ мавзӯи баҳси дигар.